салом алейкум тана азизин саломат холова дар тарбияи ин фарзандотон ҳеҷ гоҳ ба гапи касе кор накунед. Падар модари ман гапи ҳеҷ кас қати кор намекунад. ҳамсоя мегӯяд ки духтари эркай ҳеҷ кас писанд намекунад. Падарам мегӯяд ки нектар ба тарафи ҳамсоя кордор нашуд. духтари ман духтари мара нарасид. духтари ман намедонам чӣ кунад. фармон битарбият нафаҳмам кунад. хештаворам чӣ намекарданд. ҳамсоя бисёр вай мекарданд. хешонам буданд аммо мегӯянд ки ҳам хешон буданд ҳамсоя хешои дурмон хадер меомаданд ягон туи маърака лекин чӣ намекарданд. Падарам падарам мегӯянд ки духтари ту эркай духтари ту писанд намекунад як раваи сусу гудакҳои мо қади бозӣ намекунад. Падарам мегӯяд ки намехоҳад бозӣ намекунад. Чӣ гудаки ман чӣ кор дорем. барои ҳамин ҳеҷ кас гапошон гӯш накунед. фарзанди шумо медонед характери гудактон чӣ гуна бояд тарбия кунед ба воя расонед. модарам ҳатима мегӯяд ки тарбиягар як кас бояд бошад. як гурӯҳ падар модар як чӣ мегӯям команда бояд бошад. дуюм команда шуд бояд кӯдак аз тарбия мебарад. кӯдак дигар тарбияи чандкаса мешавад. кӯдак хашаи дигар гум мекунад. ҳамин барои кӯдак чанд тарбия бояд нашавад. ана ҳамсоя хеле гӯ ихе бояд бошад. кӯдаки ҳамсоя хеле ту чӣ бояд хеле кӯдака бо дигар кӯдакҳо муқоиса накунед. ҷо фарзанди шумо ҳар як инсон индивидуал ҳар як инсон ба худаш як рафторе дорад. рафтори як кас дигар монанд нестанд. дар як оила мо 6 нафарем ку 6 намуд характер дорем. ҳар яки мо характери худро дорем. рафтори чӣ мегӯям муомалаи худамон дорем бо инсон. чӯ ман шӯхӣ мекунам механдам бо ҳам одамҳо метавонам шиносоӣ карда дӯстӣ карда нисбати ҳамаи ака ва хоҳарам. авваёни вай мисли ман нестам. фарқ мекунам. бинем як падар модар не ки мо монанд нестем ба ҳам дигар. чиқад падар модар монанд нестанд ба ҳамсоя чиқад монанд мешавастем. чӣ кӯдак мона мо ба як кӯдаки дигар муқоиса мекунем. ӯ бо ҳунаре ки кӯдаки шумо дорад шояд кӯдаки ҳамсоя надорад. бо ҳунаре ки кӯдаки ҳамсоя дорад кӯдаки мо надорад. ҳар як инсон ба худаш як чӣ мегӯям маҳорату ҷасорату далерӣ дорад ба худаш. лекин ба шарте ки мо кӯдака далеру ҷасуру нотарс расонем. як одама қади не ӯ ҳамсояи хеле гӯ чӣ кӯдаки моитари ҳамсояи тарбия кӯдаки боитари бошад. не фарзанди ман мо бояд ки донем ки фарзанди ман чӣ гуна бояд ки ба воя расонем. ҳамсоя ёки ҳамкору ҷӯраву дугона не. барои ки фарзанди мо амонати худованд мо аст. мо дар назди худованд ҷавобгар ҳастем. кӯдаки мо ки солим ба воя раста мо дар назди Аллоҳ таоло аҷр бинем. кӯдаки мо ки носолим ба воя раста касал шава ба як гард чӣ мегӯянд беморӣ гирифтор шава мо дар назди худованд ҷавобгар мебошем. бале мегӯем ку амонатро намебояд кард хиёнат. ман гашнаем вале чӣ нахӯрдам. барои меъда хабар додааст ки ба ман таом тиед. вақте ки ҳамихеле кардам бидонем ки меъда хабар медиҳад. хоб ана мегӯям ҳаматон азиз. барои ҳамин фарзандакотон ҳамчун гаҳвараки чашм нигоҳ доред. назанед истеҳзо накунед. илтимос бӯй кашем мисли пайғамбар бӯй мекашем ку наби рошан ҳамчун мегуфт райҳонакҳои ай райҳонои ҷаннат аст мегуфт ку наби рошан Ҳасан Ҳусейн. хоб мин назарам шуд.